Ассалому алейкум тамошобинони иззатманд. барномаи иттилооти криминалии ахбори вазорати корҳои дохилӣ таи чанд лаҳза шуморо бо вазъи ҷинояту ҷинояткорӣ ва дигар ҳуқуқвайронкунӣ дар кишвар шинос менамояд. Дар студия бо шумо Моҳрухсор Таваллузода. содиршавии амалҳои ношоиста ва риоя намудани талаботи қонун қоидаҳои амалкунанда аз ҷониби бархе аз ҷавонон боиси ташвиш ва нигаронӣ буда, сабаби асосии сар задани қонуншиканӣ ва ҷиноят мебошад. мутаассифона боз дар натиҷаи муноқишаи як гурӯҳ ҷавонон дар ҳудуди ноҳияи Сино, як нафар ҳамсоли онҳо бинобар бардоштани ҷароҳати сахти ҷисмонӣ ба ҳалокат расид. шарҳи ин ҷиноят дар гузориши Сироҷддини Шакурӣ. баъзан нофаҳмиҳои ночизи лафзӣ дар байни наврасон боиси сар задани муноқиша гардида ба ҳодисаҳои фалокатбор меанҷомад. махсусан дар чунин ҳолат бо худ доштани корт ва дигар предметҳои халандаю буранда эҳтимоли истифодабари он зиёд гардида метавонад ба содир гардидани ҷинояти куштор оварда расонад. кормандони шуъбаи вазорати корҳои дохилии ду дар ноҳияи Сино 3 нафар Шаҳрвандон Шеров Валиҷон соли таваллудаш 2004, Юнусзода Сунатулло соли таваллудаш 2003 ва Абилазов Иззатбек соли таваллудаш 2004 истиқоматкунандагони шаҳри Душанберо барои содир намудани ҷинояти куштор ва авбошӣ дастгир намуданд. зимни пешбурди тафтишот аз ҷониби кормандони прокуратураи ноҳияи Сино муайян карда шуд, ки номбурдагон санаи 2 феврали соли ҷорӣ тахминан соати 18 бегоҳ бо як гурӯҳ ноболиғон дар назди бинои истиқоматии рақами 10 каср 2 кӯчаи Нусратулло Махсуми ноҳияи Сино муноқиша намуданд. дар натиҷаи муноқиша гумбаршаванда Шеров Валиҷон ба воситаи корди бохудоварда 3 маротиба ба узвҳои ҳаётан муҳими ноболиғ Ҳоҷиев Имрон зарба зада ӯро захмӣ намудааст. дар натиҷаи рафтани хуни аз ҳад зиёд ноболиғ дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат расидааст. буровардмака гуфтум би тарсонушон сарм хам заде сабданон хамхели ай тарсен хамхе роиш кадмака ки я борои кадмака гуфтум нарасида ки биим бора бо ака борои кадум бона бо гуфтум нарасида киш во заде сабданака вообще нафаҳмид короче нама фаҳмидум ки корча дромадагия на ӯ фаҳмид ки корча дромадагия шаҳр сеюги шарои мекунам хамхели бо бас намекунам заданака бо исай ҳар тараф заде сабданака сарм хам чорумги шарои мекунам баъд мегӯянд ки ай корча дора. воқеан боиси таассуф ва андӯҳи бузург аст ки ин наврасон дар заминаи нофаҳмиҳои кӯчаки лафзӣ якеро аз ҳаёт маҳрум сохта, хонаводаеро мотамзада ва номи худро доғдору пайвандони хешро саргаштаву шармсор намуданд. вобаста ба ҳолати мазкур айни замон дар прокуратураи ноҳияи Сино нисбати Шеров Валиҷон тибқи талаботи модда 104 куштор ва 237 авбошӣ ва нисбати ҳаммаслаконаш Юнусзода Сунатулло ва Абилазов Иззатбек тибқи талаботи моддаи 237 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. як нафар сокини 30-солаи ноҳияи Вахш ки пеш 2 маротиба суд шудааст, ин навбат боз даст ба каҷрафторӣ зад. боздошт гардида дар шаҳри Бохтар аз маблағҳои бо худ доштаи як нафар сокини шаҳри мазкур бохабар шуда, ӯро ба зиёфат даъват карда буд. пас аз истеъмоли нӯшокиҳои спиртӣ ҳадафи ғорат қарор додааст. ҳамин тариқ 14 000 сомонии ӯро тасарруф намуда аз ҷои ҳодиса фирор кардааст. офоқи Қодириён маълумоти бештар дорад. зимни пешбурди қаторкорҳои фавриву ҷустуҷӯӣ аз ҷониби кормандони шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Бохтар дар асоси аризаи Шаҳрванд Худойбердиев Зокир соли таваллудаш 1982 сокини ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ оиди аз тарафи шахсони номаълум санаи 17 октябри соли 2022 мавриди латукуб қарор гирифтану тасарруфи маблағҳои пулияш гумонбари ин ҷиноят Ҷамшеди Гулмат Орифзода соли таваллудаш 1993 сокини ҷамоати деҳоти Кирови ноҳияи Вахш ки пеш 2 маротиба бо моддаҳои 244 ва 281 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон суд шудааст, дастгир карда шуд. ҷамшеди Гулмат бо мақсади ба даст овардани фоидаи муф ба кирдорҳои ҷинояткорона даст зада дар назди меҳмонхонаи Бохтар бо ҷабри дидаршиносоӣ пайдо менамояд ва огоҳ мешавад ки Худойбердиев Зокир бо худ маблағҳои пулӣ дорад ва бо мақсади ба даст овардани маблағҳои номбурда ӯро ба маркази дилхушии Абудаби воқеъ дар шаҳри Бохтар
даъват менамояд. дар якҷоягӣ бо ҳам нӯшокиҳои спиртӣ истеъмол намуда дар мавриди аз маркази дилхушӣ берун шудан ҷамшеди гулмат худойбердиев зокирро аз торикии шаб ва набудани одамон дар гирду атроф истифода намуда мавриди лату кӯб қарор медиҳад ва маблағҳои пулиаш ки 14 000 сомониро ташкил медод тасарруф намуда аз ҷои ҳодиса ғайб мезанад. من اومدم ایبان پول گرفتم 15,000 سامون و من گفتم مال است گفته سینه گشتسای کارخانه آوردن سینه با آوجا نونش جمشید گفته چی کده مرا سینه دیسکاتیک بود امروز زدم مرا پول ما گرفتم زوکیجان رو در حالت مستی ماموش دانجوش زدم و زمین غلطی کیسش گرفتم ایجای حدیثه گرفتم. айни замон гумон бар шуда ҷамшеди гулмат аз ҷониби кормандони милитсия дастгир карда шудаву нисбаташ дар шӯъбачаи тафтишотии шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри бохтар парвандаи ҷиноятӣ бо моддаи 248 қисми 2 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон оғоз гардида тафтишот идома дорад. мақомоти корҳои дохилӣ дар ноҳияи Сино як нафарро бо ҷурми қаллобӣ боздошт намуданд. ин мардумфиреб телефонҳои мобилии сокинони пойтахтро бо баҳонаи гап задан гирифтаву аз ҷои ҳодиса ғайб задааст. оиди ҷиноятҳои аввомфиреб ҳамкоронамон гузориш омода намуданд. яке аз самти муҳим ва афзалиятноки фаъолияти мақомоти милитсия дастгир ва ба ҷавобгарӣ ҷалб намудани ҷинояткорони дар ҷустуҷӯ қарор дошта мебошад. аз ҷумла дар натиҷаи гузарондани як қатор чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ аз ҷониби кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ як дар ноҳияи Сино ҷустуҷӯшаванда Юсуфи Нуралӣ соли таваллудаш 1991 истиқоматкунандаи шаҳри Душанбе кӯчаи Раҳмон Набиев ки қаблан барои содир намудани ҷиноятҳои ғоратгариву дуздӣ ва авбошӣ суд шудааст ин навбат барои содир намудани силсила ҷиноятҳои қаллобӣ дастгир карда шуд. чуноне зимни пешбурди тафтишот муайян карда шуд номбурда вориди манзилҳои истиқоматии шаҳрвандон гардида ба сокинони манзилҳои истиқоматии биноҳои баландошона худро ҳамчун ҳамсояи поёнӣ муаррифӣ мекардааст. бо ин тартиб аз гузаштани об ба манзили истиқоматии худ ба ҳамсояҳои ошиёҳои болоӣ шикоят намуда бо баҳонаи тафтиш намудани қубурҳои обгузар ва расм гирифта ба волидайни худ нишон додан телефони мобилии шаҳрвандонро гирифта дигар барнамегардонидааст. аз ҷумла вориди манзили истиқоматии як нафар дар кӯчаи Асадло Ғуломови ноҳияи Сино шуда як адад телефони мобилии тамғаи Samsung ки арзишаш 2200 сомониро ташкил медиҳад тасарруф намуда аз ҷои ҳодиса ғайб задааст. мерафтем хонаҳои шаҳрвандон даромада мегуфтем ки мо ҳамсояи поёнатон шумо моро затоб кардед ва натон об мегузаронад. баъд соҳибхона фарёд мекард мегуфт ман қоб ва хивай мекард мо мегуфтем не тар моро затоб кардесен шумо об чикидеса мегуфт ки биё хитон бинед ман медуромадем дуруни хона нигоҳ мекардем тар банара боҳона кофта гуфтам апа ягон рӯшанӣ тие телефонашо пасон ба ман дод ман рӯшанӣ карда гуфтам апа мумкин ман яду акс гирам ман хонагиҳо ба нишон тиҳам ки ҳам қоғи ягон ҷо дига об мебиёд ба акс гирифта суратҳоро гуфтам ози апа як дақиқа ман оварда телефонтонам метиҳам нахи гирифтаву буромадам. айни замон наздики 10 ҳолат бо чунин шакл телефонҳои мобилии шаҳрвандонро тасарруф намудани гумонбаршаванда муайян карда шудааст. вобаста ба ин нисбати Юсуфи Нуралӣ тибқи талаботи моддаи 247 қаллобӣ кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда мавриди тафтишоти пешакӣ қарор дорад. ташкили қиморбозӣ ё ба истилои мардуми алик-малик ки баъзан дар кӯчаҳои пойтахт асосан дар назди бозорҳо ва макони ҷамъшавии одамон ба чашм мерасад як кирдори басу номатлуб ва амали ғайриқонунӣ ба ҳисоб меравад. нафарони қиморбоз бо роҳи макру фиреб таваҷҷӯҳи шаҳрвандону атрофиёнро ба худ ҷалб намуда маблағҳои пулии онҳоро аз они худ мекунанд. аз ҷониби кормандони милитсияи пойтахт шаҳрванд Кулобиёв Қурбон Саъдуллоевич соли таваллудаш 1988 истиқоматкунандаи шаҳри Кулоб кӯчаи Айнӣ ки қаблан бо ҷурми муомилоти ғайриқонунӣ воситаи нашадор суд шудааст барои машғул шудан ба қиморбозӣ дастгир карда шуд. номбурда дар кӯчаҳои шаҳри Душанбе ба воситаи карта ба бозии мардумфиребонаи қиморбозӣ машғул гардида бо ин роҳ маблағҳои шаҳрвандонро аз худ мекардааст. аз ҷумла санаи 11 феврали соли ҷорӣ дар кӯчаи Исмоили Сомонӣ назди боғи ҳайвонот ҳангоми машғули ин бозӣ будан дастгир карда шуда ба мақомоти милитсия дастрас карда шуд.
سفید تا پول انا کامش کرد گاوزا پولت میتونم انا اون داباشه اینا 100 تومان میتونم وی که وقتی فرمتم اینم خیلی قپمش فردودان فرمتم سفید فرم سرق مستا وقت خیال میکنه اینا وی میکنه سفید اینا که اینا سرخه که نسبت شهروند کلوبیوف قربان پروتکل حقوق ویرانکنی ماموری ترتیب داده شده از جانب سود ناحیه سینا جزا در نمود حبس ماموری به مهلت 5 شبانه روز تطبیق کرده شد. با مقصد به طور مفت به دست آوردن مبلغ و برآورده ساختن احتیاجات خود همیشه انسان‌های کوتاه اندیش و سبک فکر دست به اجرای هر گونه عمل و کردارهای نامطلوب میزنند. برای فریب و مکاری از حساب دیگران جیب خود را پر ساخته میخواهند زندگانی آسایشته داشته باشند که این عمل ناجوانمردانه به حساب می رود. در ولایت سوخت از جانب میلیسیا یک گروه قماربازان بازداشت گردیدند. شکایت یک چند نفر جبردیده به مقامات میلیسیای ناحیه باباجان غفورов که در نتیجه مردم فریبی یک گروه تشکیل کنندگان میزی لاتاری گویا بردنوک سپرینت که در نزدیک گذرگاه زیرزمینی صحن مرکزی تجارتی سوقدیان واقع در شهرهای خوجند غفورov مبلغی پولی از دست دادند. میلیسیای ناحیه را برای چاره‌جویی و پیشگیری از دامن پهن کردن کردارهای غیر قانونی وادار نمود. معین کرده شده است که گروه 4 نفره قماربازان از حساب ساکنان ناحیه رودکی، واسه و مومین‌آباد لاتاریهای بردنوک خودساخت را تهیه نموده با تشکیل صحنه‌های بر دروغ برد مبلغ و ترغیب آن راهگذران را به بازی تشویق کرده هنگام وارد شدن شهروند به بازی او را فریب می‌دهند. همجا یک تا بچه دست من گرفته 170 تومان پول برید. مثلا وای برفتم و منم سانی بازی با وای شدم که یا بازی کرده ببینم گفته شده ببینم با پول برآمد سیسیگه همین خیلی کرده پول سر کلانتر شد و آخرش با بای دادم. چند مقدار مبلغی پولی بای دادی؟ 2800 سوم. یعنی آدم میبردگی آدم میبره امی آدم خودمونه. یعنی آدم ببونه شما مبلغی پولی به دست نمیاره. یا خیلیش میاره یا خیلیش نمیاره. پولی کم میاره. тавре нозири минтақавии милитсия зимни пешбурди маводҳои санҷишӣ муайян намуд аз 50 то 2800 сомонӣ зарари молмулкиест ки нафарони ба бозӣ ҷалб гардида аз даст доданд. ин навъи қиморбозӣ бо фарқ аз дигар бозиҳои саргармкунанда дар он аст ки баъзан иштирокчӣ бурд мекунад, аммо ин бурд маблағ ё тӯҳфаи ночизест ки аз 20 ё 30 сомонӣ зиёд буда наметавонад, ҳолон ки бо умеди бурд барои кушодани як лотарея 10 сомонӣ пардохт карда мешавад ва ҳолатҳое низ ҳастанд ки шаҳрванди саргарми бозӣ 50, 100 ё аз ин шумора зиёди лотареяро мекушояд. 4 нафар дар ҳайати гурӯҳ аз шаҳр ноҳияҳои ваҳдат, рудакӣ, вилояти хатлон мо дастгир кардем ки бо бозиҳои ҳамин хел қиморбозию лотор спринт бозӣ мекарданд. мо нисбатшон чораҷӯӣ кардем ки бо ҳаракатҳои ғайриқонунии қалобию яъне бо мардумфиребӣ мардумро фиреб карда бо ҳар гуна бозиҳои яъне рақамгузорию ҳар хел мардумфиребӣ машғул мебуданд. мо ин касора дастгир карда нисбатшон протоколҳои ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ тартиб додем. агар як қисми ташкилкунандагони мардумфиребиро нозири минтақавии милитсияи ноҳия муайян ва нисбаташон барои ташкили қиморбозӣ дар ҷои ҷамъиятӣ бо дастрасии талаботи моддаи 465 кодекси ҳуқуқ вайронкунии маъмурӣ маводи маъмурӣ тартиб дода бошад, аъзоёни дигари гурӯҳро дар асоси шикояти ду ҷалб дида кормандони хадамоти огоҳонӣ ва пешгирии ҳуқуқ вайронкунии ноболиғону ҷавонони раёсати вазорати корҳои дохилии вилояти Суғд ба ҷавобгарии маъмурӣ ҷалб намуданд. Pulımı ucu dit 300 sömü nişan diyem dasta şom ve gifu. Yakta çıktı be daha sömtid ku. Tiyam şodan mani mardak istadas guf ki ino kadı svara şud ku pula te goyam nadod. Ucu vımagat kados fahmidam hami khalak çiz be fromdam. Bad 1200 tid ku hamu mardagam sara sömü şud ham yeburam vay kunid ku. نشان داده بود 1200 هم گرفتم تو وای کدای بودم گرفت دستش به بعد یک تا چیپته نشان تیه بود چیپتش داد هم تو شام گفت 2400 سوم نشان میتید پلاتون گفته میبرد نباشم نمیتیم من گفتم شوخی نگو من پنسیونر من گفتم پولم گرانده تیه گفتم گفته آوا تیله کرد.
ба маълумоти шаҳрвандон мерасонем ки аз ин гуна бозиҳо интизори бурд нашаванд, зеро чунин нави бозӣ як нави қиморбозӣ ва мардумфиребӣ буда, ҳайати гурӯҳи дар бозӣ ҷамъ шуда танҳо ба хотири ҷалби мардум вонамуд месозанд ки иштирокчӣ бозӣ бурд кард. ҳолон ки нафари бурд карда одами худӣ аст. Дар рӯзҳои аввали фаъолияти мардумфиребӣ дар ҳудуди вилояти Суғд нисбати ташкилкунандагони бозии лотарея милитсия таъсиррасонии ҳуқуқӣ татбиқ намуда бошад ҳам роҳи осони нест кардани ин гуна бозӣ дар ҳоле фароҳам аст ки мардум чунин бозиҳои ғайриқонуниро инкор ва аз иштирок худдорӣ кунанд. тадриси ғайрирасмии динӣ дар мадрасаву мактабҳои кишварҳои хориҷ ки бо мақсадҳои ғаразнок наврасону ҷавонони моро ҷалб менамоянд, анҷоми хуб надошта, таҳлилҳо нишон медиҳанд ки аксаран ҷавонони гумроҳ гашта ва фирефтаи гурӯҳҳои ташкилоту террористӣ, экстремистӣ гардида таҳсил кардаи чунин мадрасаҳои ғайрирасмӣ мебошанд. Кормандони раёсати мубориза зидди ҷиноятҳои муташаккили Вазорати корҳои дохилӣ бо доир намудани корҳои фаҳмондадиҳӣ як нафар навраси 6-соларо, ки дар Ҷумҳурии Туркия ба таҳсили ғайриқонунии динӣ ҷалб гардида буд, ба ватан баргардониданд. яке аз принсипҳои инсондӯстонаи сиёсати пешгирифтаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ин ба ватан баргардонидани шаҳрвандоне ки аз рӯи гумроҳию нодонӣ ба сафи ҳизбу ҳаракат ва ташкилоту равияҳои ифротӣ пайвастанд ва ба ин тартиб озод намудани онҳо аз ҷавобгарии ҷиноятӣ мебошад. шаҳрванд Валиев Ҷунайдулло Давлатёрович соли таваллудаш 1985 сокини ноҳияи Фирдавсии шаҳри Душанбе ки худ чанд сол қабл дар хориҷи кишвар таълимоти ғайриқонунии динӣ гирифта бо доир намудани корҳои фаҳмондадиҳӣ ва мусоидати кормандони милитсия ба ватан баргардонида шуда буд, боз фарзанди 6-соларо бо мақсади ба таълимоти ғайрирасмии динӣ ҷалб намудан ба Ҷумҳурии Туркия бурда буд. кормандони раёсати мубориза бар зидди ҷиноятҳои муташаккили Вазорати корҳои дохилӣ дар доираи санҷишҳои ахбороти оперативӣ ворид гардида бо шаҳрванд Валиев Ҷунайдулло корҳои фаҳмондадиҳӣ доир карда фарзанди ноболиғи ӯро ба Ҷумҳурии Тоҷикистон баргардониданд. аз нишондоди ноболиғ ки дар ҳузури равоншинос ва волидонаш пурсида шуд, муайян гардид ӯ дар мадрасае ки таълими динӣ мегирифтааст, устодон толибилмонашонро шиканҷа намуда, онҳоро тариқи латукуб ҷазо медоданд. бояд қайд кард ки хурдсол Валиев 11 моҳ дур аз волидайн дар муҳити афроди ношинос ба таълими динии ғайриқонунӣ фарогир шуда, аз рӯи хулосаи равоншиносон ин ҳолат боиси кӯтоҳандешӣ, тарсончакӣ ва дар ҳолати сахти ҳаяҷони рӯҳӣ қарор гирифтани номбурда гардидааст. дар доираи санҷиш нисбати падари ноболиғ маводҳои маъмурӣ бо моддаи 90 Кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии Ҷумҳурии Тоҷикистон тартиб дода шуда, аз ҷониби суди ноҳияи Шоҳмансур ба номбурда ҷазо дар намуди ҷарима ба андозаи 5 нишондиҳанда барои ҳисобҳо таъин карда шуд. дар анҷоми барнома ба ҳар кадоми шумо рӯзгори хуш, саодату сарбаландӣ таманно намуда, хоҳони онем ки дар кишвар ҳамеша амнияти сарҷамъӣ ва осоиштагии ҳукмфармо бошад. хайр. шумо мехоҳед хариди фоидаовар бикунед, пас марҳамат ба мағозаи беҳтарин. молҳои техникӣ аз брендҳои ҷаҳонӣ бо тахфифи махсус. ба ҳама намуди молҳои мо суроға кӯчаи озодӣ, паҳлӯи факултаи филологияи тоҷик. мағозаи беҳтарин, шитобед то хариди қулай намоед.